баъзан вақт одам мехоҳад ба ҷое биравад. роҳатбахш, люкс ва ором ки хидматрасонии олиядараҷа дошта бошад. агар чунин аст, пас ба бурак биёед. инҷо хидматрасонӣ ба дараҷаи олист. бурак. рақами кӯтоҳи фармоиш 94 94. аллакай охири сол моҳи декабр дар пеш соли нав мову шуморо интизор аст. чӣ хеле ки мегӯянд дар омади соли нав мӯъҷизаҳо имконпазир мешаванд. шояд маҳз шумо соҳиби 200 миллион рубл гардед. бобои барфии имсола Тинькофф банк. бо диққат гӯш кунед. дӯстонро даъват намоед ва барои ҳамин пул гиред. инчунин иштирокчии бозии бурднок бо хазинаи 200 миллион рубли Тинькофф банк шавед. барои ин чӣ бояд кард? ҳама чиз осон аст, ман мефаҳмонам. барои иштирокчӣ бозӣ шудан ва даъват кардани дӯстон шумо бояд корти Тинькофф Black дошта бошед. агар шумо корт надошта бошед, бо истифода аз линки тавсиф дархостро пур кунед ва корт ба шумо дар сартосари Федератсияи Русия ройгон оварда расонида мешавад. ба дӯстатон линки даъвати инфиродиро ирсол намуда ба ӯ тавсия диҳед ки то 20 декабр Тинькофф Blackро дархост кунад, онро дар барномаи бонк кушояд. барои ҳар як дӯсте ки бо даъвати шумо истифодаи корти Тинькофф Blackро оғоз мекунад, аллакай шумо 1000 рубл мегиред ва дӯстатон то абад хидматрасонии кортро ройгон ба даст меорад. ҳар як дӯсти даъватшуда аз тарафи шумо шансатонро барои бурд зиёд мекунад. бисёртар дӯстонро даъват кунед ва имкони гирифтани мукофотпулии алоҳидаро бештар созед. ин корт манфиатҳои хеле зиёд дорад. масалан, интиқоли пул оҷилан ба кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои муштаракулманофеъ. сипос, Тинькофф банк. дар яке аз барномаҳои ногуфтаҳо мо шаҳриёри давлатро даъват кардем ва шаҳриёр гуфт ки зан нагирифтааст ва бояд ки зан бигирад. аммо кай инашро нагуфт, фақат гуфт ки ба қарибӣ. вале ман намедонам ки ба қарибии шаҳриёр чӣ қадар вақт аст. баъди 1 сол, 6 моҳ, 2 сол, 5 сол инашро шаҳриёр нагуфт. инак боз тасмим гирифтем ки шаҳриёри давлатро ба барномаи ногуфтаҳо даъват кунем. ман дуруди гарму самимонаи худро ба ошиқони барномаи ногуфтаҳо мерасонам. яъне ин шумоед дӯстони қанди ман, муҳоҷирони меҳнатӣ, рафиқони меҳрубони ман. дурудатон мегӯям. саломи маро қабул бикунед ва саломи шуморо ман ба шаҳриёр мерасонам. дуруд шаҳриёр. салом акай рӯзҷон ва салом ба обуначиҳои канали шумо ва раҳмат ки маро даъват кардед. ташаккур ки омадед шаҳриёр. акнун аввали барнома шурӯъ шуд ва шумо фаҳмидед ки ман чӣ мақсад дорам. 7 сол мешавад ки ма безанам. рости як ба наздики гирифтанӣ будам. хай модарман бисёр мегӯяд зан бигӣ, зан бигӣ, зан бигӣ. як чиз аст дама ки чӣ хел бифаҳмонам ки ҳамин дилтам мегирад як чиз ку ҳамин хел шидагие ки тарсон шидагиам. метарсам ки мисол зан бигирам бо ҳамин хел нашам. мақсад ин карад мехоҳам ки чӣ қадар мақсад нигоҳ карда дида санҷида гирифтам дар кор. шаҳриёр ҷон, медонед гуфтаҳои устоди ҳунар Амонуллоҳ Мусоев ёдам омад ки чандин сол қабл ҳанӯз мо ҷавон будем, занам надоштем, 17-18 сола бача будем. устодам мегуфт ки агар марде ки синнаш ба зангирӣ расидааст, агар 7-8 ё 10 сол танҳо бимонаду зан нагирад, ба танҳоӣ одат мекунад. рост аст? ма ду оила хадиҷӣ доштагиам. ҳамин тарз дар ман мондагие ки мақсад ози бо бигирам, агар бо ҳамин хел шавад дигар мардум бовар намекунад ки мисол уш винавад буд, иш винавад, иш мисол чи ҳамин хел баъда ҳамин қагаб дар ман истодагие ки ин карад мақсад чӣ қадар санҷида гирифтам дар кор. яъне дар муддати 7 сол натавонистед касеро бисанҷед ва имтиҳон кунед. санҷидагим нашид, имтиҳон қабулдагӣ. баъд ба модарам мақсад мондам ки хай хитон биёвем. аки ягон барнома дар гуфтагӣ нестам. баъд як духтарака ёфтак, хай ҷоша гап намезанам. баъд гуфтам ки бирам бибинам духтара. ва очама занг задам ки хай ман омадестам, мақсад гуфти рӯзо папутӣ биё ман амро бибинам. баъд занг зад ки ҳамун дар пеши фалон ҷо истодагиаю, бира бибинеш. баъд номерои мошини маро очаи ман вайда гуфтае ки ҳамхели мошин дора.
ҳамин ба болои мошина хез гирифт худаш маҳан кард мошини мара дари мошина ҳуй кард истаи ман ҳуй кард гуфтам шумоем гуфт бале гуфтам хай зангтон мезанам ҳамтон дигар занг назадам بیایید یک شرط و شروط شهریار رو نمبر میکنیم. یکم شرط. якум шарт ки рашк надошта боша хай дошта боша беасос набоша рашкош хай хона қаб зиндаги қаб мақсад хай мара нигоҳ кардан ман ҳамада тозагиро дӯст медорам нем қачиз падар модар маҳурмат кунад тамом همین 4 شرط. تمام. در حیرتم که چرا با همین 4 شرط عادی در مدت 7 سال عادی نیست من اویلای دیگه گرفتگی بودم همین گپا بود که من مثلا صنعتی شما کاردار نمیشم دگم چی نمیکنم یکی بعد شی برای من جالب است اون صحنه جهیده پرید و در ماشین رو کشید و در اومد چی گفت؟ نه من کرد ماشینه خواهی کرد که اگه مقصد بشینه گفتم شما بله گفت من گفتم های زنگتون میزنه اگر نه در پوشیدم های کردم هم سراز زنگ دادم و شما که چه گفتم انتخاب کرده نشی فکر کردم که هیجان موندم دختر همه خیلی کرد خوب فکر میکنم که اون دختر نیز همسفر خود را در حیات پیدا میکند شما نیز همسفر خود را در حیات پیدا میکنید شهریار در تنهایی ها چیکار میکنید مثلا شب فرا میرسد شب راستی گپ من قطعا جانچا میستم و بچه سیفی ده یعقوب جانم دارم همه خروکا میتونم همین تنهایی مقصد مرا آموختی همه خروکا هم بگیم که میتونم یاد گرفتید بله آش میتونم آشی بریدن میتونم منتو میتونم همه چی رو یاد گرفتگی مقصد میگن در یک مرد چی رو کمای این همه منتوی شهریار سر دهید شهریار سر دهید نه خیلی اونقدر نیست شما کمی درون کشیدید نه بخدا یک بار قامت خود رو درست کنید از جای خیزید نه با که فخریدین همین دعوت میکنیم میگم بیو منتو میکنیم یکم طلا میکنیم فخریدین عربشو بله فخریدین عربشو رو ما نقشه داریم در برنامه آینده دعوت کنیم کی زنگ میزند نمیدونم جواب میدهید نه چرا نمیدونم دایر مسکو بیا جواب دهیم نه بیا جوابش ندید چرا نمیدونم من کنجکاو شدم میخوام بدونم که کی از مسکو به شما زنگ میزند الو سلام علیکم مش رو سی یکم برنامه داریم اکا جون چی گفتن؟ ایدی کنسرت موضوع شده شد درباره کنسرت حرف میزنیم مخلص شما از مسکو بله 31 دکبر ساعت 13 در فیلارمونی دولتی چیپته حالا که با فروش بر اومدن با تاریخی الکترونی است چطور همین رو با من بفهمونید حالا با من میگویند که یک سایت بر اومده است چیپته تیجی با همون همکاری دارید شما چطور چیپته ها رو میخرند با واسطه دوشنبه سیتی با QR کد نه خیلی جالب پیش رفتیم چیپته های الکترونی شهریار رو خریداری کنید و با کنسرت بیایید تیاری ها چی خیلی تیاری خوب سرود های نو هست؟ سرود های نو یک 10 دونه سرود نو یک 10 سرودی که در موبایل مردم مشهور شده همون را ما یک سرود کرده مثلا پوچا پاپوری کرده بله هر روزی کنسرت انشالله میبینن کارگردانی برنامه کنسرتی شما فخریدین است بله کارگردان اگه خیلی بفهمونم که بسیار سرودهای خوب مینویسه سرودهای ماهیره را نویسته سرودهای یورا که به لحاظ مینویسه بگیم که ما یک طول یک 2 سال 3 سال ما باید گپ نمیزدیم باید مونده خیلی کم تر نفهمی شده بود چی شده بود؟ چرا من آگاه نیستم؟ اگه او را گفتن اگه چی نیست مخفی مونه لااقل یک نوگش رو کشید و بعد در برنامه آینده من از فخریدین میپرسم من میخوام که همه شرکای فخریدین مثلا فهمید وقتی که فخریدین میگوید فخریدین با حقیقت خودش به برنامه ما میآید من میفهمم که خودش پرسین نمیخوام که مثلا من همین گپا بکشم خچون پرسین ممکن که بگم به هر صورت من میخوام که کنجکاوتر باشم و بپرسم که اصلی واقعه چی بود اصلی واقعه وقتی که فخرنا محکم کردن
ман хабаргирӣ нарафтам. Проблемаи шахсӣ хидмат доштам. Намешид. Хичам медонист так вақта пешаи маҳкам шуданаш медонист ки ман дар ҳамхелӣ ҳолат будам. дар кадом ҳолат будед шумо? ҷудо шудум. ҳай сутка шак шиди, хеш шиди, хеш шиди. Хидм дар ҳамун ҳолат будам мақсад. Ҳолате ки ҳамун акай Фахриддин буд, ман хидм дар ҳамун ҳолат будам. чанд муддат ҳарф назадед бо ҳам? Як 3-4 сол бигем гап назадем. 3-4 сол. Хай ман рафтам бахшиш пурсидам ки акай Фахриддин медонам аз чӣ хафа шудагӣ. ҳай дигар такрор намешавад. Хостам ки сурдома ҳамин соли 2023 акай Фахриддин кунам, ба хотире ки 2013, 2014, 2015, 16, 17 бо ҳам будед? бо ҳам будем. Сурдое ки менавист ҳамаш хит мешид ба гуфти чӣ. Хостам ки бо ҳам мақсад чизи бо дасти акай Фахриддин бихонам бардор. дар яке аз барномаҳо мо писари шумо Яҳьёро даъват карда будем. тамошо кардед ин барномаро? Бале, бале. баъд аз нашри барнома ягон тағйироте дар муносибатҳои шумо ба вуҷуд омад ё на? ё ҳамон гунае ки буд ҳамон гуна аст? Ягон чӣ хел бугум, ман ай кӯдакӣ Яҳьёро мегирифтам меовардам. Ина ки мисол синфи 2 меравад рӯзи, рӯзои ҷумъа меёрумша, духтарро меёрум, ҳардуша меёрум, шинос кардагием ки ина апатай, мақсад и дудартай, якдигара сахт дӯст медоранд, духтарам Найсонҷон. Рӯзои ҷумъа меёрумшон, то рӯзи душанбера месам ба мо хона ба хонашон мекунум, бо пай кору мешам. ман аз шумо пурсида будам он вақт ки роҷеъ ба зиндагиятон бо модари Яҳьё ҳарф бизанед. шумо ҳам лаб фурӯ бастед, гуфтед ки мо дар ин бора ҳарф намезанем. модари Яҳьё низ гуфт ки дар ин бора бояд ки ҳарф назанад. ягон қарордод аст дар байни шумо? Не, ягон қарордод нестай. Мақсад намехоҳам дар бораи мо гап задан. дар бораи Яҳьё чанд қай мегӯ, 2 рӯз ҳамҷа мешинем гап мезанам, дар бораи ӯ намехоҳам гап занам. чӣ мегӯед дар бораи Яҳьё? Не, дар бораи Яҳьё агар чӣ савол тиен, мақсад ҷавоб дода бутонам, ҷавоб метиҳам. дар бораи ваё ман мисол вай зиндагии хича дорад, мисол ман намехоҳам ки дар зиндагии ваё дахолат кунам. барои Яҳьё савол боша агар ҷавоб метиҳам. Яҳьё ҷон, дуруд ҷонам. хеле пазмони дидорат шудам. ва ҷумъаҳо гуфтед меояд? ҷумъаҳо шумо барои Яҳьё ягон ғизо тайёр мекунед? Бале. чӣ? Яҳьё ба ман гуфта буд ки оши паловро дӯст медорад. Бале, ва ошам кардагим, ҳамин ҳафтае ки омадагӣ буд, ба шитагӣ будем хонада, гуфт ки дада прашки фурӯдистай. ман ягон бор прашкира кардагӣ нестам. хидмат чӣ хел кунам гуфтам, хай рафтам зубола гирифтаму, хай кардам, прашки кардам, хурдам. бо гӯшт ё бо картошка? Бо гӯшт. ман бо картошка меписандам бештар. аммо гуфтанд ки ба картошка, ман ба картошкаша нафаҳмидам ки чӣ хеле мекунанд. ҳамин гӯштро фаҳмидам ки реза мекарда будаи, аввал гӯшта бирён мекунӣ, баъд пиёз қатӣ мемонӣ, рӯған мепартоиша. мақсад ки айёдаш биромадам, хоҳиши Яҳьёро иҷро кардем. ҷумъаҳоро Яҳьё дӯст медорад? сахт. вақте ки пеши ман меояд, хай бо ягон вақт даъват кунем, бо мега биё дада камтарак шав шава ба бирам ман. агар шав шид мегӯм биё хай кам ба меса биё саҳар бирем дада, намефаҳмад ки бирам. бая бало карда роиш мекунем. ин ҷумъаҳоро додгоҳӣ муайян кард? и худум душанбе бо модари Яҳьё маслиҳат кард? Не, бо бибиш. бигем ҳамин Яҳьёро ҳамин модарбузургаш калон кард. ҳамин қашан медонам ки ҳамин вақте ки меёрумша хонаи ман маҳқулайша, мақсад чӣ хел бугум, вая ман ҷанг намекунам. духтармам ҳам хел. мисол як ҷош камтара ягон чӣ мешавад, ҳада баниса. мақсад чизе айдаҳаншон мебурам. яъне духтаратон низ бо модараш зиндагӣ мекунад? бале. ҳардуи кӯдакҳоро шумо рӯзҳои ҷумъа гирифта меоред пеши худатон? бале. масалан ман медонам ки мақсад фақат пирашки пухтану ё ғизое тайёр кардан нест. мақсади асосӣ чист? мақсади асосии ман ки одамизод, яъне ман мақсад синни сол рафтан мегирам. ман мақсад нест ки пага ва ё ягон коргар шаванд, ман мисол якум ки одам ай худаш намонад. бале. мақсади ман ки калон нашаванд, дар рӯи ман нагӯянд ки мисол вақте ки ман пир шидагим, яъне падари мо падарӣ накард. бале. анам ка мақсад дорам ки беҳтарин, ман ҳамин чизро мехостам бишнавам. нагӯянд ки мақсад ту куҷода будӣ, мисол ман меҳри мисол падара надидам, ба ҳамин хотир ки пага дар пирӣ мисол ҳозир ёши як гапе мезананд, мумкин қадар
таъсир намекунад. вақте ки пир мешавад дар пирӣ мисол мегаанд ӯ ҳолат намедонӣ чӣ гап мешавад. ба ҳамин хотир мақсади шумо пойбарҷо ва устувор кардани муҳаббат аст, яъне аз байн нарафтани муҳаббат. душвор аст вақте ки муҳаббат аз байн меравад. инро шумо аз куҷо медонед? хай дидагим худам дахл чиро дидед? бисёр чиза дидагим кардам. мисол метавонед як мисоли вижа биёред? яъне ҳамун савол оё буд чунин ҳолат дар зиндагии шумо? бале акай розиҷон як чиза мегӯм ки вақте зиндагӣ мекунӣ бо як ҳамсар тамоми мисол ҳастита дар ҳамун зиндагӣ мебахшӣ. кор мекунӣ, меҳнат мекунӣ, мақсад чизе ки вай бихоҳад мекунӣ, як рӯз ҷудо мешавӣ. ҳамиш камтарак душвор аст. мақсад ки ман мехостум ки ман зиндагӣ мисол бо як зан то охира мисол фарзандакам дар пешам бошад. ҳамин камтарак ман дар душвор аям. ҳастанд падарҳое ки умрбод суроғ намекунанд писарҳояшонро. ҳастанд. пеши гаптон дар акай розиҷон ки вақтҳое мешавад ки ҳамун рӯз ҷамъа ман кор дорам. мехоҳам ки бугум ки ман кор дорам, бо мехоҳам дилшонро наранҷонам. кӯшиш мекунам, хай бо такси қадироиш мекунам, ҳамин як коре мекунам ки бояд ман бикунам ҳамин кора. яъне ҳама корҳоро як тараф мемонед. кори найсон ва яҳьё аввалин дараҷа аст. вау, браво. мавзӯи таронаҳо тағйир ёфтанд баъди ин ҳама шикасту рехту таҷрибаҳои рӯзгор. 10 суруде ки ман дар ҳамин соли нав кардагим аз дигар консертҳое ки ман гузарондам фарқиятш бисёр аст. аз дардҳоятон ягон тарона иншо кардед? чаро? намехоҳам дигар ки ай дардҳо ман чӣ қад тонистам аз дардҳома гуфтам дар сурудам. дигар намехоҳам. мехоҳам ки сурудои шава ки позитивӣ бошад. аз дард намегӯед? аз дарди худам нест. аз дарди ишқ аст. бале бисёр занг мезананд ки мисол акай шаҳрёр мехоҳем ки дар номи ман суруд кунӣ ё зиндагиша нақл мекунанд. ҳастаям хеле бачаҳое ҳастанд ки духтарҳое ҳастанд ки зиндагиша нақл мекунанд. ай ҳамун гирифта мо мисол суруд тайёр мекунем. акай фақт намегӯм ки масалан ҳамин сухан бояд ҳамхелӣ бошад. баъди таҳримҳое ки бар асари ҳуҷуми русия ба украина сурат гирифт, ютуб каме фаъолияти худро маҳдуд кард. ҳоло блогерҳо ва корбарон маблағ намегиранд. ин рӯзҳо шумо чӣ гуна маводи худро пешкаш мекунед ва чун фоидае намегиред, оё ин зарур аст барои шумо ё на? акай розиҷон агар бугум бовар намекунӣ ҳамин 3 сол мешавад. ҳамин $3000 гирифтем. ҳамон $100 я $150 ҳам хеле. ҳар моҳе. бале, ба рости гап ман чӣ надоштам ки ман чикор кунам ки ютуб пул бигирам. ба хотире ки ман як клип мекардам, мисол то $1000 расход мекардам, клип мара $1000 намедод. барое ки пул аз ютуб гирифтам, агар ман телефонам мегирифтам, бояд любой кора мекардам, дар ютуб фарофтан мегирифтам. пранку аз ин чизҳо. ҳамин кора накардам. вақте ман якум бор пранк кардам, дар як рӯз пранки ман $200,000, дар як рӯз не, дар чанд соат $200,000 гирифт. ҳай мара бурдам мақсад фаҳмондам, гуфтам ки балони мушимара ҳуй кунем. ман мақсад ай ресторан мебурам, мебинам ки ту балони мушимара кушодасти, ман қайта разбор мешавам. ин маслиҳати пешакӣ буд? пешакӣ буд. ҳамина мақсад ҷиддӣ қабул кардам мардум. ягон гап хабар нашуд? 10 шабона чӣ кардам? маъмурӣ кардам. 10 шабонарӯз шуморо зиндонӣ карданд? бале. неки хуб кардам. барои чӣ? барое ки гуфти ҳамун марда ки ҳамин қарӯз суруди модар мехондӣ, падар мехондӣ, мақсад файруз мекардем? намекардем. ҳамин кор ман худам дар маъқул нашид ҳамун кор мақсад. хай як дарс ибрат шид масалан мада. ки ба шумо пешниҳоди пранк дод? аммо нафароне ки дар таҳияи ин пранк саҳм доштанд дар озодӣ монданд? неваям маҳкам кардам. якҷоя будед? бале. ман рости гап фарҳод мегӯям, рафиқам. фарҳоди кӯҳка? не фарҳод як рафиқам. вай намедонист. ман дар дохили ресторан фаҳмондам ки фарҳодҷон ҳозир мебурем балони мошини маро ҳуй мекард, ту ягон гап назан.
ягон гап нагӯ, хаб кун. баъд баромадем ба ҷои ма қатиба ҷанг кунем, ҳар ҷанг шидан ба ин дараҷаро мо кардани набудем. ин мақсад ки ҳар душ ҷиддӣ мақсад баҳс кардан. ба ҳамин хотир камтарак ранге ки мегӯӣ ки дар ҳақиқат рафтест. хидмам рости гап ҳам мегӯм бугум камеро мондаги ай пишти ай раҳу пара ҳамин қабалай чиз мегӯм бас сай дига намекунем, намефаҳмам ҳар гап зисам. тамоми пранкҳое ки дар эскалаторҳо, дар дохили метро, дар ҷойҳои серодам, сернуфуз сабт мегарданд, инҳо ҳама як достон доранд, пешакӣ маслиҳат мешаванд, бо истифодаи актёру актрисаҳо таҳия мегарданд. инро бояд бидонанд. масалан шумо як пиразанеро мебинед ки дар пранк истифода шудааст, ҳатман ки ин пиразан ҳунарпеша аст. ё ин ки масалан ягон ҷавонҳоро мебинед, ин ҷавонҳо аз муассисаҳои ҳунарианд, аз мадрасаҳои ҳунарианд ки ҷалб мешаванд ба хотири таҳияи пранк. бо одамоне ки огоҳ нестанд, пранк кардан хатар дорад. масалан як инсонро метавонад қалбаш бизанад, дучори сактаи қалб бишавад, нафаре метавонад дучори сактаи мағз бишавад. ин бисёр хатарнок, хавфнок ва бисёр ҳам нодуруст аст. ишам нодуруст аст. як чиз дига нодуруст аст ки як одам мебинад духтар қади бачаи шиштагӣ гап задест. равад ки мисол акаву додар бошанд. аз дур сабт мекунад. сабт мекунад, бинен мақсад ё чикор кардестанд. фикр намекунанд ки ва падар дорам, модар дорам, мақсад ҳамин чизо нест дахмон. ва ин зиндагии шахсии он ду нафар аст. мехоҳанд мешинанд дар як нишастгоҳе бо ҳам суҳбат мекунанд. хай оз агар мара ҳам хел намекардам, мумкин бо ма давом медодум. дуруст. кардагишон хуб шид. боз ҳам ҳамун саволи кӯҳнаву муқаррариву такрориву якнавохти барномаи пешинаро пешкаш мекунам. кай зан мегире. зан акарӯзҷон безан намешавад. ман худам медонам. иншолло мегирем. ду ногуфтаҳо шуд ки таҳия мекунем. дар сеюмаш мутмаинам ки шарт ҳозир мегӯям. ташаккур шаҳриёрҷон. рӯзи 31 декабр соати 13 ба арзи мухлисони шаҳриёрҷон мерасонам. ҳатман биёед, чақчақ мекунем, суҳбат мекунем, як шоу пешкаши шумо мекунем ки дар хотиратон нақш бибандад. дар таҳвили сол фикр мекунам ки писанд мекунед, меоед ва мо ҳамроҳи шаҳриёрҷон хотири шуморо шод мекунем. ман бо суханрониҳоям, шаҳриёрҷон бо садои зебояш худоҳофизӣ мекунем инҷо. хайр дӯстони азиз, шод бошед.